салом алайкум додарҷон ҳайдаралӣ. ин додармон бениҳоят ҳунари хуб дора. 18,000 аджманӣ мезанад. ҳамҷини мазбур тазада бародаро ва шоҳиди хитом камерада оз хитом бо мебинед далиша. Салом алайкум бародарҷоно. айни ҳол ҳузур дорем дар деҳаи Дучанора дар хонаи Ҳайдаралӣ. ин бародари мо 18,000 аҷманӣ мезанад дар муддати 10-12 соат. кадоме ки дар ҳақиқат мехоҳам бародари моро дастгирӣ кардан, дар инстаграми мо Коля Таҷик нависен ҳатман. аллоҳ нигаҳбони ҳама. салом алайкум бародарҷоно. салом алайкум додарҷон ҳайдаралӣ. номи ҳайдаралӣ кевич гавзан дар пеши камера изо накаш. бародарҷоно ай сабабе ки додарҷонмон якум бор дар пеши камера гап мезанад, камтар хали рӯ 70 шуда гап мезанад. мақсад шумо аҳамият натиҳед. ин додармон бениҳоят ҳунари хуб дора. 18,000 аджманӣ мезанад. ай куҷо меши? Дичнора. ай дараи Алмосӣ, деҳаи Дичнора. Ному чи? Самиев Ҳайдаралӣ Кевич Мансурович. Самиев Ҳайдаралӣ Мансурович ай деҳаи чи буд? Дичнораи дараи Алмосӣ бародаро. 18,000 аҷманӣ ҳамин додарагмон мезанад бародарҷоно. ай ҳамин хотир чӣ гуфтанем мо сарҷамъ шудем ози арҷумандиҳоша тамошо кунем додарака. ай шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ҳамин видеои ҳамин додара падидиса кунем то дигар бародарон бубинанд. ҳамин додара ки мо эҳтиёҷ ба ягон бародаре ҳаст ки мақсад ҳаминра дастгирӣ мекунад, ягон ба қуллои баланд мерасонад. бениҳоят мақсад таланти хуб дорад. фикр мекунем 18,000 аҷманӣ оли ягон кас задагӣ набояд. ина хитон тамошо кунем видеоя. ин додарагмон 18,000 аҷманӣ мезанад. бародарҷоно ин додарагмон 17 дона медал дорад. 2 бор ҷои якума гирифтага, 3 бор ҷои дуюма гирифтага, як неҳ бори дигар ҷои сеюма гирифтага. мақсад бениҳоят спортсменти хуб мешавад. просто ягон бародари бошад ки ҳамин додари моро дастгирӣ кунад. дар инстаграми мо алоқа бироя, мо иншааллоҳ зангш мезанем, номероша нависа. боқисар баланд хунаобод зинда ва саломат. тамошо кунем. фақат чой талх бӯрад ба тамошо. ина бародарҷоно медалое ки чӣ хеле ки гуфтем 2 бор ҷои якума гирифтага додармон, чанд бор ҷои дуюма ва чанд бор ҷои сеюма ифтихорнома. бениҳоят бисёр ина суратҳош, ина ифтихорномаҳое ки ҳамин додармон додаганд. мақсад просто як подескаи хуб надода озидани мо. ина боша ягон бародаре ки дар ҳақиқат ҳаминра дастгирӣ мехоҳад бикунад. ина ба номерои мо дади занг занед, метавонед дар номери мо занг занед. ватсап монда +7 929 614 409 номерои ватсап. метавонед ҳамин додарака дастгирӣ кунед. боқисар баланд хунаобод зинда ва саломат. кай ку братишкаҷон саришкадем ти ҳисоб ки додарҷон баланд 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60,
61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 90, 91, 92, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100.
اینجا پیروز کنم نویسم هیچ کدام را چی زدن میریم Ya buramızın kayata kim? زدن میریم رو تخواه میکنیم داتای دستات منو زدن چقدر زمان خواه
700 800 900 1000 1100 1200 1300 1500 1600 1800 1900 10000 پلوس 100 تای دیگه نه
87 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 Masa خیلی در جون خیلی برمودم جونو اوجد خونه میرم گفت از اوجد خونه رفته این حساب میکنیم چند تازه ده 700 800 900 1000 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 1000 دینیم 1000 1 2 3 4 5 3000 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 4000 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 5000 1 2 3 4 5 5 1000 تازه ده برادرو با شویدی ختم کاملا ده از ختم بو میبینید داریشه پنج نیم هزار تا یعنی 10 ساعت 50 минут 2 ساعت 37 минут 10 ساعت 37 минут برادرو значит 2 ساعت 5 ساعت 11 هزار میزنه 18 هزار که میزنه تگه میزنه ای دوباره